ассалому алайкум азиз, зиндаи саломат ва хунобуд сарбаланд бошед. касоне ки маро ба кор даъват карданӣ мешавед ё карданӣ ҳастед ё кардан мехоҳед, маро бо тахассусам даъват кунед. масхара ханда накунед барои ман, ки масхара аст ки ман тиҷоратро барои шумо мегӯям ки ман сифрам дар тиҷорат. Ман дар тиҷорат ягон чизро намефаҳмам, лекин барои қарзи бародарам гирифтам маҳсулоти сиёҳӣ. баъзе парфюмерро як вақте кардам, барое ки он вақт барои ман пул қарзро додам, мехостам кардам, лекин ғайри ин ман тиҷоратро намефаҳмам ва намехоҳам, барое ки ман тоҷир будам намехоҳам бошам, барое ки аз уҳдаш намебарад. аммо дарс додан, муаллимагӣ, забони англисӣ, мисол қуръон, таҷвид, ин чизҳо, мисол ман дарс додам дар донишгоҳи исломии тоҷикистон ва дар мактаби миёна таҷриба дорам. духтурӣ, мисол ман духтурӣ хондам, таҷриба дорам, метавонам бовар дорам, метавонам ҳама корҳое ки дар тиб аст, капениса мондан, укол мондан, давлени санҷидан, мисол температура санҷидан, массажисти диплом дорам, лечебни ҳиҷама диплом сертификат дорам, косметический ҳиҷама сертификат дорам, гидротерапия. чаро шумо бо диққат гӯш намекунед видеоҳои маро? мо шуморо ба кор даъват мекунем ба чизҳои тиҷоратӣ, чӣ бо сетевой маркетинг. Сетевой маркетинг ман чанд маротиба ба шумо гуфтам ки дар ин канали ман ҷои реклама, ҷои кор барои сетевой маркетинг нест. дар ин чӣ мегӯям канали ман, дар чизи ман, комментариҳои ман нанависед барои тиҷорататон, барои кори тиҷоратиатон. инҷо ҷои реклама нест, инҷо ҷои савол-ҷавоб барои чӣ мегӯям суханҳои хуб, суханҳои хиратмандона, ҳикматона ва аз оятҳои Қуръон ва ҳадиси Пайғамбари саллаллоҳу алайҳи ва саллам саволҳо ки ман ба шумо як панду насиҳату як ояти Қуръонро фаҳмонам, ҳадисро фаҳмонам, аз таърихи пайғамбарон ба шумо қисса кунам. ана ин аст чӣ мегӯям ва ман канали ман савол-ҷавоб. дар комментарии ман дар бораи тиҷорататон намонед реклама, ҳеҷ касро ба кор даъват накунед. дар ин чизи ман накунед, ман иҷоза наметиҳам. ин ранги чизи ман аст, чӣ мегӯям, ҷои хонаи ман, макони ман аст, ин сайти ман аст, канали ман аст. ман касе ки хоҳам меистад дар онҷо комментарӣ, касе ки нафаҳмам заблокир мекунам ёки наметавонад дига нависад. накунед. ин якто. дуюмаш ки ҳар гуна чӣ мегӯям каналҳоро, ютубҳоро дар комментарии ман намонед, бозам намонед. ман аз шумо ягон чиз талаб намекунам. ман аз шумо фақат талаб мекунам ки суханҳои маро бо диққат гӯш кунед, ягон манфиате гиред, ягон дарсе аз видеоҳои ман гиред, ягон ибрате гиред, ягон бахши зиёд, ягон чӣ мегӯям мушкилиятонро ҳаллашро бинед дар видеоҳои ман. сухани хуб гуфтанро аз ман ёд гиред, муомалаи хуб гуфтанро аз ман ёд гиред. дашномдиҳанда бошед, дашномдиҳиро бас кунед. суханҳои қабеҳгӯянда бошед, сухани қабеҳ гуфтанро бас кунед. муомала бад дошта бошед, муомалаи хуб карданро ёд гиред аз видеоҳои ман. эҳтироми падару модарро аз видеоҳои ман ёд гиред. аз видеоҳои ман фақат панду насиҳату дарсу ҳаётиву дарси ҳама чӣ мегӯям ки дар ҳаёти мо ба кор меравад ба шумо пешниҳод мекунам. суханҳои хуб дар ҷавобаш аз шумо интизорам. сухани хуб нависед, муомалаи хуб бо ман кунед. ман ба шумо муомалаи хуб мекунам, дар ҷавобаш мефаҳмам ки муомалаи хуб гирам. дар ҷавобаш намефаҳмам ки ягон рекламаҳо дар он ҷо бошаду дар он ҷо аз дигар ютубҳо монда шуда бошад, ягон суханҳои ноҷоқ нависта шуда бошад. ман инҳоро заблокират мекунам. дигар навишта наметавонам. лекин боз пайдо мешавад. ҳеҷ гап не. ба ин гуна негативҳо ҳаёти мо ҳам маънӣ надорад. негативҳо бояд камкам бошанд, ки бо камкам бояд хандем. раҳмат барои аҷинаи бобои барфӣ гуфтанатон, раҳмат барои мегӯяд ки такрор ба такрор ки гуфт, бо мо ба шумо фаҳмондам ки инсон аз калимаи фаромӯшхотирӣ аст ки фаромӯш мекунад. мо хоҳем нахоҳем фаромӯш мекунем, барое ки майнаи сари мо ҳамин гуна бахшиш ҳама гуна аллоҳ таоло халқ кардааст. майнаи сари мо ҳамин гуна сохта шудааст. мо хоҳем нахоҳем фаромӯш мекунем. ҳеҷ инсон дар рӯи дунё нест ки бигӯяд ки не, ман тамоман ягон фаромӯш намекунам. фаромӯш мекунад. фаромӯшхотирӣ буд, ҳаст ва хоҳад буд. барои ҳамин ман агар ягон чиз боз мегӯям ба шумо, фаромӯш кардам ё такрор кардам, маро ҳамин гуна қабул кунед. лекин ҳамаатон мегӯям ба ҳаматонатон ки зиндаи саломат, хонада сарбаланд бошед ва ҳеҷ гоҳ камиро дар ҳаётатон набинед. дидем бози ҳаё гуфта мебинам. дар ҳаётатон набинед ками костагии зиндагиро дар ҳаётатон набинед. аллоҳ таоло дар ду дунё шуморо саодатманд бигардонад. Омин ё раббал аламин.